хонаи Аллоҳи ягона сафар ва ҳамеро гуфтанем ки нафароне ки аз шаҳри Мадина инҷо ба шаҳри Макка мераванд, ҳатман дар яке аз масҷидҳои калони он сарзамине ки мана ҳозир ман нишон дода истодам, дар инҷо ҳатман дар омада намоз мехонам ва тайёр мешавам барои рафтан ба хонаи Аллоҳ. ҳатман рақами автобуси худро сурат гиред, чунки ниҳоят автобусҳо ба якдигар монанд ҳастанд, то ки роҳкун назанад. Чунки нафаре ки якумин маротиба меояд, ҳатман роҳкун мезанад. ниҳоят автобусҳо дар вақти ҳаҷи фарзӣ зиёд ҳастанд ва ба якдигар монанд ҳастанд. бисмиллаҳи раҳмони раҳим. ин масҷиде ки ман ба шумо нишон дода истодам, ҳатман дар поёни видео дар комментария пурратар дар бораи ин масҷид менависам. метавонед ки комментарияи поёни видеоро хонед. ин масҷид бинои калон аст, ниҳоят яъне ки ҳуҷраҳои зиёд дорад, саҳни калон дорад. барои ҳамин бояд ки ҳатман ҳамроҳи шарикон бошед, то ки роҳкун назанед. مسجد لا لا وضوء يلا مسجد زیاد подписчикои ман мегӯям ба куҷо ки рафтед ҳатман ба мо навор кунед, видео кунед ва фаҳмонед. ба хотири шумо дӯстони азиз ин наворҳоро дорам, ба хотири дӯстонам ва подписчикам. мана бинед саҳни масҷид чӣ қадар калон аст, биноҳои зиёд дорад, ҳуҷраҳои зиёд дорад. дар ин ҳаҷи фарзӣ чунон одам зиёд буд ки аз тамоми давлат, тамоми миллат. дар ин масҷид ҳатман намози ҳаққи масҷидро хондан лозим ва мо шурӯъ ба намозхонӣ дорем. ва ният дорем барои لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد الله أكبر والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. инак мо дар шаҳри Макка қарор дорем, назди хонаи Аллоҳ, ва насиб бошад дохили он ҷо мешавем ва тавофи Каъба мекунем. худованд касе орзуи ба ин ҷо омадан дорад ва орзуяш бирасонад. илоҳо омин.